салом дӯстон ва мухлисони MMA тоҷик, ба канали мо хуш омадед. Дар канал лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. Видеои дирӯза просмотри хуб гирифт ва мо боз тасмим гирифтем хабарҳои ҷадидро аз MMA ҷаҳон пешкашатон кунем. Ва чун ҳамеша шумо моро бо лайку комментария дастгирӣ намоед. Ташаккур. Тинков беҳтарин иқдомро баҳри мизоҷонаш пешниҳод кардааст. Акнун шумо метавонед тавассути корти Тинков Блек ба Тоҷикистон то 20,000 рубл бе комиссия маблағ равон кунед ва инчунин имтиёзҳои зиёдро дорад. Силка дар комментария ҳаст. Даромада кортро фармоиш диҳед, худи кормандони бонк ба наздатон омада кортро ройгон ба шумо месупоранд. ҳангоми бо силкаи мо ки дар комментария ҳаст даромада фармоиш додан ба шумо хизматрасониҳо ройгон хоҳад шуд. Фаридун Одилов варзишгари тоҷик бо гузоштани акси худ дар шабакаи инстаграмаш чунин навиштааст: зиндагӣ ҷустуҷӯи худ нест, зиндагӣ офаридани худ аст. сирри оддиаш ин кор ва боз кор аст ва хештеги оғоз мекунамро навиштааст. бояд гуфт ки Фаридун Одилов 17-2 дар лигаи Эсия дар мусобиқаи полуфиналии гран-при дар вазни нимвазнӣ ки 24 декабр дар Москав баргузор мегардад бо варзишгари рус Михаил Махнаткин 15-2 баромад хоҳад кард. айни ҳол Фаридун ба ин муҳрибаш дар Тоҷикистон омодагии ҷиддӣ дида истодааст ки мо ба ӯ омодагии хуб ва беосебро орзу мекунем. мураббии Нурулло Алиев нимма мажари бо гузоштани акси Нурулло Алиев чунин навиштааст: ташаккури зиёд ба доктор Кинни ва Коэн барои ғамхории беҳамто бо ҷароҳатҳои Нурулло Алиев дар давоми интизори ҷиддӣ. мо ба UFC ки 11 ноябр дар Мэдисон Сквер Гардени Нью-Йорк барпо мешавад омодагӣ дида истодаем. ҳаяҷон зиёд шуда истодааст. боз ҷодовар мешавем ки Нурулло Алиев 9-0 бо Матеуш Ребески 18-1 дар мусобиқаи UFC 295 барпо мешавад баромад хоҳад кард. Даниэл Корем: Махачев бояд бо Макгрегор мубориза барад. ҳимояи навбатии унвониро қаҳрамони амалкунандаи UFC дар вазни сабук Ислом Махачев бояд бар зидди Конор Макгрегор баргузор кунад, гуфт қаҳрамони собиқ UFC дар ду категорияи вазн Даниэл Кориме. ӯ гуфт: ман фикр мекунам ки рақиби навбатии Ислом бояд Конор Макгрегор шавад. дар ин ҷо ҳама чиз оддӣ аст, мисли ду карата ду. ин бузургтарин муборизаи пулӣ аст ки UFC метавонад ташкил кунад. ҳафтаи гузашта дар UFC 294 дар Абу-Даби Ислом Махачев дуввумин ҳимояи унвонии худро бо муваффақият анҷом дод ки дар даври аввал Александр Волкановскиро нокаут кард. Конор Макгрегор бошад соли оянда бо Майкл Чандлер мубориза хоҳад кард. шумо чӣ фикр доред? оё муҳориба байни Ислом Махачев ва Конор Макгрегор баргузор мешавад ё не? фикратонро ҳатман дар комментария нависед. мо бошем бо шумо то видеои навбатӣ хайру хуш мекунем. хайр дӯстони азиз, шоду пирӯз бимонед.